امروز شنبه 4 دکبر و من شعله گلخوجه در پخش مستقیم برنامه خبری همراه شما. درود. نخست میبینیم که در 15 دقیقه بعدی کدام موضوعها را داره. شهروندی تقلبی با مهاجران کوری و یا چگونه ساکنی سنت پتربورگ شناسنامه کشوری وجود نداشته را فروخته است. مستانه میگوید در جستجوی عدالت است. نه شوهر دیدگاه و نقشه های این جوان دختر دیگر شده است، اما با این هم از مبارزه دست کشیدنی نیست. من با خاطرم که هستم که بگنیم صبحچم ادام جذاب شد ببینه. و блогнависи тоҷики муқими Русия Саша Москва мегӯяд ӯро ҳамватанон лату кӯб кардан навори ҷанҷол ба шабакаҳои иҷтимоиро ёфт. аммо шурӯъ мекунем аз мавзӯи дигар. бо қарори шаҳрдорӣ шурӯъ аз имрӯз дар баъзе аз хатсайрҳои душанбе автобусҳои наву замонавӣ ба ҳаракат даромаданд. сокинони пойтахт аз ин навгони хушҳоланд, аммо мегӯянд бояд ин мусофирбарҳо тибқи соати муайяншуда равоо намоянд. шаҳрдорӣ дар навбати худ аз мусофирон хоҳиш кардааст нақлиёти ҷамъиятиро дар истгоҳҳо мунтазир шаванд. бароди Юсуфӣ гузориш медиҳад. мақомоти шаҳрдории душанбе бо ворид кардани автобусҳои нави акия дар 4 хатсайри нақлиёти ҷамъиятӣ шумораи микроавтобусҳо дар он хатсайрҳоро коҳиш дода ва масофаи ҳаракати он хатсайрҳоро тӯлонитар кардааст. ҳадафи аслии кам кардани шумораи микроавтобусҳо ва ворид кардани автобусҳо ба хатсайрҳои 2, 10, 11 ва 33ро мақомот ҷилавгирӣ аз тамбашавии тӯлонии нақлиёт унвон карданд. дар хатсайри автобусии рақами 2 терминали мусофиркашони шарқ, терминали мусофиркашони дарвозаи ҷанубӣ шумораи автобусҳо аз 20 адад ба 26 адад зиёд карда шуда, хизматрасонии хатсайри микроавтобусии рақами 33 тавассути кӯчаи Неъмат Қарабоев кам карда шуд. 13 автобус дар хатсайри 13 барои мусофиркашонӣ ворид шуда ва дар заминаи он хатсайри автобусҳои шумораи 11 таъсис дода шуд. аввал маршрутҳо тоқа буданд, одам бисёр буд, намерасида, мусофирои бисёр буд, пиёда мемонданд. ҳозир автобусҳои нав мекардам. аз мактаби 61 Нагорни то бозори Балх ҳозир автобусҳо ба ҳазур рафта омадааст. мусофирон мегӯянд боз шудани хатсайри автобус дар заминаи кам кардани шумораи микроавтобусҳо иқдоми хуб аст, аммо ҳоло низ бо иллати начандон васеъ будани роҳҳо ин ду навъи нақлиёт ба якдигар халал мерасонанд. ба қавли онҳо бояд кор тавре вогузошта шавад ки автобусҳо дар вақти муайяншуда ба истгоҳҳо расад ва мусофиронро зиёд мунтазир накунанд. мусофирем мо мехоҳем ки дар ҳамаи маршрути 11 ё маршруткаша сар кунанд ё автобуска сар кунанд. ҳеҷ да ҳеҷ памехаяка мақсад ба вақт соат биравам биёянд то соати ҳамин мақсад 9-10 кор кунанд. халқ бегаҳё дар раҳ мемонад, бигиранд дар ҷо маконшон бирасонандшон. моҳи феврали соли ҷорӣ ширкати муштараки туркии тоҷикии Акия Авесто дар шаҳри Душанбе бандобасти автобуси тамғаи Акияро шурӯъ карда буд. дар оғоз ин ширкат 13 автобусҳоро бандобаст карда ва дар пойтахт мавриди истифода қарор дод. соли гузаштаи 2017 ҳукумати шаҳри Душанбе бар асоси як қарордод бо ҷониби Туркия 64 адад автобусҳои Исузуро харидорӣ карда ва дар хатсайрҳои нақлиёти ҷамъиятии пойтахт мавриди истифода қарор дода буд. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. ин мардеро ки ҳоло дар акс мебинед худро намояндаи кишварӣ муаррифӣ мекунад, аммо ин давлат танҳо дар интернет арзӣ вуҷуд дорад ва ба мавҷудияти он аз ҷумла чанд муҳоҷири тоҷик бовар карданд. як сокини шаҳри сант петербург бо ваъдаи зиндагии афсонавӣ кишвареро бо номи ҷазираи озоди шоигарӣ ACPI аз хаёлаш бофта бо ҳамин ном шиноснома тайёр намуда ба муҳоҷирони корӣ фурӯхтааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров аз ҷузъиёт бохабар аст ва суолҳои зиёдамро аз ӯ мепурсам. Абдулло салом, нахуст бигӯ ки ин шаҳрванд кист ва чӣ гуна тавонистааст мардумро бо кишвари бофтааш моил кунаду ба онҳо ҳатто шиносномаи он кишварро фурӯшад. салом Шаҳло, воқеан маҳорати фиребкунии ин шахс ҳайратовар аст. ин нафар Валерий Суханов сокини 64-солаи шаҳри Санкт Петербург мебошад. ҷазира кишвари бофидаи ӯ дар миёнаҳои уқёнуси Атлантик гӯё ҷойгир будааст. ӯ ба номи ин кишвари дар асл вуҷуд надошта як сайт ҳам ташкил дода худро ба муҳоҷирони зудбовар консули ин кишвар муаррифӣ кардааст.
با گفته پلیس شهر سنت پتربورگ عین حال 6 نفر مهاجران از تاجیکستان و ازبکستان که به دام این نفر افتاده از او بر عوض 100,000 روبل روسی شناسنامه کشوری در اصل وجود نداشته را خریدند معلوم شدند. اما شماره فریب خوردگان به گمان پلیس خیلی بیشتر از این است. اما به هر حال عبدالله چگونه به این افسانه ها نفران بالغ باور کردند؟ شهلا سخانوف هنگام دادن شناسنامه های کشورش به مراجعت کنندان گفته است که با این شناسنامه آنها می توانند به 200 کشور دنیا بدون ویزا سفر کنند. در صحیفه شخصیش در شبکه اجتماعی فکانتاکته سخانوف مکان تولد خود را شهر دوشنبه نشان داده، جزیره کشوری بافیده خود را در میانه های اقیانوس اتلانتیک نشان داده است. نشریه محلی فانتانکا در شهر سنت پتربورگ نوشت که سخانوف با آنهایی که خواهش گرفتن شناسنامه این جزیره کشوری بافیده او را میکردند میگفته است که اگر 1 میلیون نفر شناسنامه های دولتش را بخرند، کشور میتواند زمین های علاوگی خریده وسیع شود و به هر شهروندش برای آغاز کار و تجارت 25,000 یورو کمک پولی خواهد داد. بر ضمن این به گفته نشریه سخانوف با کار افتادگان شهادتنامه رانندگی جزیره کشورش را فروخته است. از مکان زیست سخانوف مفتشان عکس و مشخصات 160 نفر را دریافت کردند. حالا کنسول کشوری وجود نداشته را چه انتظار است؟ پلیس شهر سنت پتربورگ نسبت والری سخانوف با 2 ماده کدکس جنایتی روسیه قلابی و ثبت نام تقلبی شهروندان خارجی پرونده باز کرده تفتیشات حالا ادامه دارد. خب در پایان این صحبت چی میتوان گفت؟ مجرمان عزیز زود باور نباشید و طوری میگویند پولی را که با نوگ سوز انجام آوردید با 5 شاخه به باد ندهید. جوان دختری از ولایت ختلان که 2 ماه پیش قهرمان گزارشی رادیو آزادی بود بار دیگر با همکاران ما صحبت کرد، اما این دفعه او اساساً درباره نقشه هایش حرف زد که میخواهد در آینده نزدیک عملی کند. مستانه عصا که قبلا برای آبروی داغدار شدهش اشک میریخت حالا ظاهراً دیدگاهش تغییر کرده است. سروینازی روح‌الله در همین باره میگوید. талоши яксолаи мастонаи асоб барои обрӯяш нақшаҳои зиндагии ин духтари 21 соларо тағйир дод. ӯ баъди арӯсӣ бо ҷавоне ки ӯро рӯзи аввал бадном кард мегӯяд инсони дигар шудааст. ӯ мехоҳад баъди анҷоми даъвоҳои ҳуқуқӣ бо шавҳари собиқ ходими полис шавад. мехоҳам ки ҳамин коро ки ҳал шавад ягон ҷо ягон милиса ягон муфаттиша ягон чӣ бишанда ягон одаме ки ранги хидам ки бошад дасти ҳамвора бигирам. мастона мегӯяд нокомӣ дар талошҳояш ӯро ташвиқ кардааст ҳомаи ҳуқуқи дигарон бошад. ӯ овони кӯдакӣ ин орзуро мепарварид, аммо тангдастӣ нагузошт ба муродаш бирасад. ҳам мехост ки ман ягон ҷо дохил шавам, нахостам ки бояд ҳам ба хотири ман дар зимистони чизо дар Москва биста ба ҳамин хотир худам дохил наштам мактаб. ӯ мегӯяд эҳсос мекунад аз як зани нарму ором ва ҳақиру дастнигар ба як шахсияти мубориз табдил шудааст. гирия ки мекунӣ баъзеҳо хиёл мекунанд ки ҳамаш ашки тимсоҳ хиёл мекунанд ки ба хотири намоиш кардесай, леки ба хотири намоиш нест, хай ашкай вақте ки дард ғамат ки ба ёдат мезана ашктай чашми ҷорӣ мешавад. леки ами қавл додагем ба худам ки дигар гирия накун. барои гирияи бисём хуб нест, бо ғам дард бисёртар мешавад. ба ҳам хотир гирия намекунам. суҳбати ошкорои мастона дар бораи сарнавишташ дар радиои озодӣ 2 моҳи пеш вокуниши зиёде ба бор овард. и интернет дар партуфтехча намоишта додесая и ба хотири шу кардесай не ки ягон таи ба хотири шу нест, ма ба хотирам ки ҳастам ки бегуноим собичам одам ҷазоша бибина. ин ма ба хотири накардам ки масалан як кас мара бибинам бигӯяд ки фалон духтаи хелшид ё хелшид. мастона мегӯяд нафаре ки дар як шаб орзуҳояшро барбод дод бояд ҷазо гирад, чунки дар ғайри суръат дилаш ором намегирад. албатта сарнавишти мастона дардовар аст, вале мутаассифона дар бархи кишварҳои дигар аз ҷумла чин занон бо азобҳое рӯбароянд ки ҳатто тасаввур кардан имкон надорад. ба гунаи мисол Теҳри Гултурсун зани уйғуртабори 3 моҳашро дар бошгоҳҳои тарбияи сиёсӣ дар музофоти Шинҷон уйғур сипарӣ кардааст. Ин зан ба вакилони Конгресси Амрико чӣ гуна дар шароити ғайриинсонӣ нигаҳдорӣ ва шиканҷа шуданашро қисса намуд. Азияти Теҳри Гултурсунро тарҷумон чунин баён кард.
маро ба утоқе равон карданд ки дар зери замин буд ва тиреза надошт. Дар чор тарафи девори он дурбинҳои назоратӣ гузошта шуданд то ки дида шавад дар ин утоқ чӣ мегузарад. Дар ҳамин утоқ ҳамроҳ бо ман ҳудуди 6 зани дигар нигаҳдорӣ мешуданд. шабона 15 нафар занон рост меистоданд то ки дигарон хоб раванд. мо ҳар 2 соат ҷоямонро иваз мекардем. пеш аз наҳорӣ ки аз обу каме биринҷ иборат буд, мо сурудҳоеро бояд мехондем ки ҳизби коммунистро васф мекунад. онҳо моро маҷбур мекарданд ки дорӯи номаълум аз кадом як моеъи сафедро истеъмол кунем. пас аз хӯрдани ин дору мо аз ҳуш мерафтем. аз моеъи сафед бошад бархе занон дигар ҳайз намешуданд ва бархе дигар баръакс сахт хунрав мешуданд. бархе мурданд. маро боре ба хонае бурданд ки дар он ҷо мизи баланде буд. дастон ва пойҳои маро бо лентаҳои махсус ба миз мебастанд. посбонон ба сари ман ки кал карда шуда буд кӯлоҳи оҳанин мегузоштанд. ҳар боре ки тавассути он нерӯи барқро сар медоданд, тамоми баданам меларзид. ман дар рагҳоям дардро эҳсос мекардам. маро бо суханҳои баде таҳқир мекарданд. фишор меоварданд ки ман гуноҳро ба уҳда бигирам. мегуфтанд ки модар ва писарам фафтидаанд ва падарам ҳукми абадро дар зиндон адо мекунаду оилаи мо танҳо ба хотири ман аз ҳам ҷудо шуд. меҳригул турсун дар поёни суҳбаташ гуфт баъзан ӯро то ҳадде латукуб мекарданд ки ӯ аз сарбозон илтиҷо менамуд то ӯро бикушанд. барномаро идома медиҳем. дар шабакаҳои иҷтимоӣ навореро гузоштанд ки дар он блогнависи тоҷики муқими Москав бо тахаллуси Саша Москва сабт шудааст. ҷавони тоҷикӣ барои ин видеоблогер чанд шапотӣ мезанад ва ӯро ба ҳамҷинсгароӣ муттаҳам мекунад. дар як суҳбати кӯтоҳ бо Радиои Озодӣ ин блогнавис латукуб шуданашро аз сӯи ҳамватанон тасдиқ кард. Дирӯз тақрибан соати 21:30 дар станция метро Парк культуры Кольцевая ба ман 3 ҷавоне ҳамла карданд ва бо ҳамроҳии онҳо як духтаре буд. онҳо мехостанд ки ман аз онҳо бахшиш бипурсам. надонам барои чӣ бахшиш пурсам. ман гуфтам ман бояд ба хонаам бирасам. дер монда истодаам. маро қапида буданд, аз либосам қапида буданд. сар намедоданд. баъдан аскари полис ки дар ҳамон ҷо дежурит мекунад, он омад ва дид ин ҳолатро, ҳамаи моро ба ҳуҷраи полис бурд ба тафтишоти ҳуҷҷатҳо амон. Саша Москва дар идома гуфт кормандони полис аз ҷонибҳо даъват карданд ки қазия борои мусолиҳа ҳал шавад. баъди он ки блогнавис аз идораи полис озод мешавад, 4 ҳамлагар барои чанд соати дигар дар он ҷо мемонанд. аз ин пештар Саша Москва шикоят карда буд ки аз сӯи ҳамватанон пайваста таҳдид мешавад. тафсилоти суҳбати ин блогнависро дар Озодӣ видео YouTube пайдо кунед. ва бо наздик шудани соли нави милодӣ дар гӯшаҳои мухталифи дунё ба гузоштани арчаи идона оғоз карданд. агар шумо фикр доред ки арчаи соли навӣ танҳо сабз ва ё сафед мешавад, пас иштибоҳ мекунед. арчаи зард аниқтараш тиллоӣ ҳам мешудааст. агар бовар намекунед, пас гузориши коммерсиятро бубинед. ба эҳтимоли зиёд ин гаронтарин арчаи Аврупо аст. ширкати проавруми шаҳри Мюнхени олмон онро аз 2018 тангаи тиллоӣ бунёд намудааст ки нархи бозориаш ба 2 миллиону 300 ҳазор евро баробар аст. дар ҳар яке аз тангаҳои тиллоӣ акси филармонияи шаҳри Вена ҷой дода шуда вазнашон ба тахминан 20 унсия ва ё 567 грамм мусовӣ мебошад. ширкати мазкур барои бунёди арча 63 кило тиллои пок истифода бурдааст. Ja, also im ersten Halbjahr hatten wir, das muss man so sagen, definitiv auch Probleme. Der Goldkurs ist мо дар нимаи аввали сол мушкил доштем. нарх мустаҳкам набуду дар бозор тақозо ба тилло эҳсос намешуд. дар нимаи дуюми сол вазъ тағйир ёфт. бозор фаъол шуд. ин ҳол чанд сабаб дорад. доллар нерӯманд шуда мутобиқ ба он қимати тилло поин рафт. нархи тилло ҳам дар муқобили доллар ва ҳам дар муқобили евро поин шуд. ҳозир муштариёни зиёде бо нархи муносиб тилло мехаранд. 15 дақиқа ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад, аммо шумо метавонед хабаргузоришҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳонро аз сомонаи Радиои Озодӣ www.ozodi.org тамошо кунед. фардо бо шумо вомехӯрем. то фардо, худо нигаҳдор.